Ай гузашта то ҳамин рӯз ягон хотира намонд. Ай давраи кӯдакивӣ, ай даври мактабимон. Тамом шид байни мо ҷудоӣ, ишқи афсола хонаи бахтат мебарам фаромӯши иқасола. Чӣ хел мекунам ака ту хушбахт мешавӣ умерай, фикри мара намекунӣ чӣ хел ай ёди ма мерай. Набуд вазъияти туй нафаҳмидим байни 7 сол, медонисти қувватам нест партофти ма даи аҳвол. уқае намонда буд худат медонисти ки ма баҳри ту ҷон мекандам, мехостам бишай зани ма. байни мо да тоқаиш набигем ки будем занашу, намедонам ту да чӣ шид ки дар охир гардонди рӯ. гуфти раҳмон ҷудо якдигар да бегонаем, мебеақл 7 сола аки қадди раҳ мемонем. иқо орзуҳои ма ҳамаш да дилам хазон шид, рӯзи туи ту аки да бари ту дига кашах шид. орзуҳои мо ҳамаш хазон шиду да дил мурдан, тура ай дасти ма ва иқа бо осонӣ бурдан. ваъда додӣ ку якҷо мешем чӣ ба и хел кардан, хонагиётон виноватан ки тура ай раҳ задан. мара дилам пур буд ки ҳичӣ кардан наметонам, не ки худат гуфтӣ намехоҳам қадди ту истодан. ма девона шидам намедонӣ да чӣ аҳволам, ҳар рӯз кайф бо пиён ай бадан меброяд ҷонам. овози ту да гӯшам, ишқи ту чашмома кур кард, очаи ту виноватай ки тура ай ма дур кард. ваъдаҳот ки ҷашидан гуфтӣ то охир якҷоем аки меган ту туй дорӣ. чӣ ба аки ҷудоем, хандаи ту пеши чашм навистам то саҳара бо рӯзи дуроз чахчах. алоқамон телефонда бекор мешидам, меомадам бадай кор бо пешат, мегаштем даст ба даст да дилам ҳаста инешуд. да ёд дорӣ пушти дарвоза ё дуруни бохтон, сари ту да китфи ма будай шаб то субҳи бомдод. мешиштем орзу мекардем оянда хушбахт мешем барои фарзандомона. падару модар мешем ишқи ма у ту ай даври кӯдакӣ. то ҳамин рӯз 7 сол давом карда, не ки дар охир шиди ҳар рӯз. да бари мане да бари дига кас то ободи ваҳ биляхид кун. чӣ хел ту шиди розӣ, ма девона шидам да и кори ту ву беақлид.